Салом алейкум. Тарзи миксера кушоданша ма шумо нишон медиҳам. Ман худам шата хӯрдагим ки ман метишидага шикастаги ма мечира кушоданша. Ин ма шумо нишон медиҳам. Якам мучират ҳамира гирен. Инҷа худаш так мебурад. Дин вариант инем пештарак ку инем чизакша. Синемарт кинен. Син вариант ина. Диде. Бо ҳама хе адивата пеш мо айҷам мезадем, ҳама чиз пачақ мешид. На. Ана, ина мисол не. На, бад ина инҷа болт дора. Ози ҳами дарди ҳами миксер ина мияд. Ина инҷаш абриф шидага. Бисо занако исо стовуш метиян, инҷа тез абриф мешава. Ози причинаш ҳами ай. Оз мекушем инҷаша соз мекунем, ҳатман термоусатка занем. Зажигалка дар мегирем ку ам хели қати кинен зуруи бад мешава. Гуфтум просто бафаҳмонам барои моменти шидага ма худам ҷазир кардагим ами чизураем тунукора пачақ кардагим и варианти осон ша гуфтум барои шумо бафаҳмонам шумо баҳра баред. Хоб бародаро зинда бошен дастгирӣ кинед.